ассалому алайкум тамошобинони азиз, инак каталоги мо нав шуд ва аз фурсати муносиб истифода бурда тамоми аҳли командана ки званияҳои нав ба нав буромадан ҳаматона апа ухаро табрик мекунам ва якум рӯзи каталога ба тамоми коргарҳои компанияи Faberlic муборакбод мекунам ки каталоги пурбаракат шава барои ҳамаи мо. ҳар як каталог компания барои шахсоне ки тоза пайваст мешаванд дар компанияи Faberlic тӯҳфаҳои нав ба нав мемонанд ва шахсоне ки аз 10 июн то 30 июн дар компанияи Faberlic регистратсия мешаванд, ана ҳамин гуна тӯҳфаҳо мондагия ки кондитсионер для белья и биокапсула барои либосҳо. И капсулаҳай 15 дона дорад. 15 дона дорад. Як донаша меандозем прозрачняй. Тамоми бигем як стиральная машина порошока мешува. Инам халияй буш беҳад приятная тамошобино. ҳам либоса тоза мекунад, ҳам доғоша меравонад, цветша безеб шуда намемонад. Стиральная машинаи шумора аз ҳар гуна обҳои хлорқатӣ, занқатӣ нигоҳ медорад. Кондитсионераш боша либосҳои шумора бӯи хушбӯӣ мебахшад. ҳамаи шумора дар командаи хадам апа ухаро интизорум.